سلام تماشا بینان گیرامی خلاصه خبرهای مهم چوردام اوگوست تاجکستان و منطقه را از پایگاه خبری بامداد برای تان پیشکش میکنیم شروع میکنیم از یک نگاه کوتا به سرخط خبر مهم روز در این برنامه جنبش اصلاحات و رشد گدایف از پیمان ملی کبیری خارج شد روسیه اعتراف کرد که اوکراین بیستش نقطه احول نشین ازیلات کورس را اشغال کرده است نظر نظربایف 6 мллирд доллари дуздидаашро ба давлат баргардонидааст истиқболи бо тантанаи тими олимпии тоҷикистон дар фурудгоҳи душанбе ва акнун тафсилоти хабарҳо ҷунбиши опозитсионии ислоҳот ва рушди тоҷикистон раҳбараш шарҳиддин гадоев шаби 1 августи соли 2024 бо анҷоми 72 соат ултиматуми барабарони паймони миллии гузоштааш эълон кард ки аз сафин эътилофӣ дар худи тоҷикистон феълан мамнӯи нирӯҳои оппозитсияи тоҷик мебарояд ин тасмим дар ҳоле эълон шуд ки бахши иттилоотии паймони миллӣ як рӯз қабл рӯзи дувозда август дар як баёнияи кӯтоҳ аз қарори шӯрои муассисонаш хабар дод ки ултиматуми гадоевро рад карданд дар ин баёния бо эълони ин ки масъалаи хориҷ кардани шарофиддин гадоев аз ҳайати шӯрои паймони миллии тоҷикистон мавзӯи ҳалшуда буда ба бознигарӣ ниёз надорад ба аъзои паймони миллӣ ҳамчунин тавсия дода шудааст ки дар ин қазия ба фитна дода нашаванд ва аз баҳсҳои эҳсосотӣ худдорӣ кунанд ба дунбол ҷунбиши ислоҳот ва рушд эълон кард ки шурои сиёсиаш тасмим гирифтааст ки аз ҳайати паймони миллӣ хориҷ шавад ба ақидаи гадоев дар тӯли шаш соли фаъолияти худ паймони миллии тоҷикистон ба ҳеҷ яке аз ҳадафҳои пешбинишудаи худ нарасидааст бар акс тарти раҳбарии раиси ҳизби назати исоми тоиитон муидин кабирӣ дар дохили паймони миллӣ шахсиятпарастӣ эҷод шудааст ки дар натиҷа ҳафтоду панҷ фоизи аъзои шӯрои сиёсии паймонро оло аъзои ин ҳизб ташкил медиҳанд ин вазъият боиси вайроншавии тавозун шуда ҳамаи қарорҳо ба нафи раиси ҳизб яъне кабирӣ қабул мегарданд ки ин принсипҳои демократияро нақс мекунад ва ба ташкили диктатура дар дохили паймон мусоидат менамояд ҷунбиши ислоҳот амин тавр кабириро ба он айбдор кард ки шаш сол боз کرسی رهبری پیمان را بدون تنفس در دست دارد و به طور مقصد نوک شرایط ایجاد کرده است که به امکانیت می بدون تغییر و به طور دائمی در منصب خود باقی ماند عین طوری که دیکتاتوران عمل میکنند در جنبش اصلاحات یادآور شدند که وقتی که شرف الدین گدایف خواستار استعفای مویدین کبیری از منصب رهبر پیمان به سبب نوتوانی او در اداره پیمان شد اعضای شورا به دوری کبیری برخواسته ба ҷои баррасии масъалаи ислоҳот ва ҷустуҷӯи як номзади муносиб барои раҳбари нави паймони миллӣ ба гадоев ҳамла карданд ва ӯро таҳқир ва ба хиёнат муттаҳам карданд ин рафтор дар дохили ташаккуле чун паймони миллии тоҷикистон ба як амри маъмулӣ табдил ёфтааст ҳар касе ки муиддин кабириро танқид кунад ё бо ӯ мухолифат кунад аз ҷониби баъзе аъзои ҳизби наззат мавриди ҳамла қарор мегиранд тарафдорони гадоев гуфтанд ки иштирок дар чунин эътилофро برای جنبش اسلوت و رشد تاجیکستان غیر ممکن می شمارند زیرا این مخالف به هدف این جنبش است پیمون ملی سال 2018 در ورشه و تاسیس یافته است حزب نیز در تاجیکستان فعلا ممنوع نهضت اسلامی انجمن آزاداندیشان تاجیک جنبش اسلوت و رشد و انجمن مهاجران اوسیای مرکزی را در بر می پیمون فعالیت پیمون ملی تاجیکستان الکای سال 2019 از جانب دادگاه ملی تاجیکستان در جمهوری منگر دیده. پیمون بر روی خط سازمان های افروتی شامل کرده شد. <applause> یک موضوع بین المللی ورد زبان در روزهای آخر حمله غیر چشم ارتش اوکراین به خیبگوی رقیبش روسیه شده است. نیروهای اوکراین روز ششم یا اوگست سال 2024 مرز روسیه رو گذاشته ده ها نقطه اهول نشین و کیلومتر کلمتر مربع از قلم روی ولات کورس که این کشور نه فقط اشغال کردند بلکه در این منطقه های اشغال شده زویرند барои дарозмуддат сангар гирифтанд рӯзи дувоздау август соли дуҳазору бистучор дар як ҷаласае ки президенти русия владимир путин бо аъзои шӯрои амният вазирони қудратӣ ва волиёни се вилоят бо украина ҳаммарз курск белград ва брянск доир кард иҷрокунандаи вазифаи вилояти курск алексей смирнов эътироф кард ки имрӯз бистуҳашт минтақаи аҳолинишин таҳти назорати рақиб қарор дорад умқи хати ҷабъа дар вилояти курск дуд километр ва бараш чи0 километрро ташкил медиҳад ин рақамҳо ба президенти путин нафорид ва ӯ сухани волии курскро бурида эродаш гирифт ки рақамҳои марбут ба даврубари хатти ҷабҳаро бояд ҳарбиҳо гузориш диҳанд ва ӯ ба ҳайси волӣ нақл кунад ки машсолаи иҷтимоӣ аз ҷумла ҷиҳати кӯмак ба сокинон аз манотиқи ҷангзадаи фироркардаро чӣ гуна ҳал карда истодааст путин ахиран амр дод ки ба ҳар кадом аз сокини фирорӣ даҳазор рубл ё ҳудуди яксаду даҳ доллар кӯмак расонанд путин дар ин ҷаласа украинаро ба он айбдор кард ки бо ҳамла ба қаламрави русия мехоҳанд дар пушти мизи музокироти оянда мавқеи бартареро ба даст биёранд ва ҳамзамон бо тӯл додани хатти ҷабҳа русияро ба кашондани як қисми нирӯҳояш аз ҷабҳаҳои дигар ба вилояти курск водор карда пеши рӯи пешрафти артиши русия дар дигар ҷабҳаҳоро бигиранд аммо путин иддао кард ки ин рӯзҳо пешравии нирӯҳои русия дар дигар ҷабъҳои ҷанги украина гӯё баръакс сурат гирифтааст рӯзи дувоздаи август раҳбарони аввали украина низ бори аввал пешрафтҳояшонро дар вилояти курскро шарҳ доданд сарфармондеҳи артиши украина александр серийский ки тавассути видео дар ҷаласаи доиршуда дар ҳузури президенти ин кишвар владимир зеленский суханронӣ кард исобот дод ки нирӯҳои украина то рӯзи дувозда август ҳудуди ҳазор километри мураббаъ аз қаламрави вилояти курскро зери назорати худ дароварданд ин назар ба масоҳате ки волии курск смирнов эътироф кард ду маротиба бештар аст владимир зеленский шоми дувоздаи август дар муроҷиатномааш гуфт қаламравҳои дар вилояти курск ишғолшуда минтақаҳоест ки русия аз онҳо барои ҳамлаҳо ба вилояти суммаи украина истифода мекунад ӯ афзуд амалиёт дар вилояти курск имкон медиҳад ки атрофи марзи украина аз ҳузури ҳарбиёни рус пок карда шавад зеленский ҳамчунин ба артиши украина барои асир гирифтани дао аскару афсари русия изҳори сипос кард ва гуфт ки ин сандуқи мубодилаи асиронро ғанитар мегардонад дар ҳамин ҳол ҳар рӯз дар интернет дао аксу видеоҳо нашр мешаванд ки чӣ гуна нирӯҳои украина ва тақрибан бидуни дучор шудан ба ягон муқовимати ҷиддӣ марзи русияро убур мекунанд чӣ гуна даҳо аскари русия аз ҷумла ҷангиёни баталиони аҳмади аз сӯи раҳбари чеченистон рамазон қодиров ташкил шуда ба нирӯҳои украинӣ таслим мешаванд чӣ гуна мошинҳои ҷангии украина хандақҳову дигар моняҳо бо харчи миллиардҳо рубл дар марзи курск бо украина бинокардаи генералҳои фасодзадаи русро ба осонӣ мешикананду рахна мекунанд ва мегузаранд дар аксҳову видеоҳои нашршуда нирӯҳои украина дар паълӯи истгоҳи гази суча бузургтарин истгоҳи интиқоли гази русия ба аврупо дар кӯчаҳои деҳаҳои ишғолшуда ва ҳатто дар назди як мағоза аз шабакаи машҳури петоручка дида мешаванд сарбозони украинӣ дар пеши дари петорочка шӯхӣ мекунанд ки барои харид ба петорочка омаданд ин ҷо фаровонист интиқоли ҷанг ба қаламрави худи русия пеш аз ҳама ба убруи ҳукумати русия ва президент путин зарба мезанад чунки дар се соли ҷанге ки кремл мехост дар байни амагӣ чанд ҳафта ба нафи худ анҷом дода тамоми қаламравҳои шарқу ҷануби украина бо шумули харкову хирсон запорожия николаева одеса ва токиевро ба осони моли худ кунанд нирӯҳои русия имрӯз на фақат дар ботлоқи ин ҷанг хеле сахт ва ба муддати тӯлонӣ дар монданд балки имрӯз маҷбур шуданд ки дар қаламрави худ аз артиши украина худро дифоъ кунанд ва ин воқеиятҳои навест ки стратегҳои кремл ва گنشتا به ارتش روسیه موی فورال سال 2022 وقتی نقشه حمله به اوکراین را میکشیدند حتی تصور هم کردن نتوانستند که عاقبتشان به اینجا خواهد کشید اگنتی مبارزه با کروبسی قزاقستان روز 12 آگوست سال 2024 خبر داد که غیرت صادق بولدی یعنی در وقتش خیلی ثروتمند و پرنفوذ پرزیدنت سابق این کشور نورسلطان نظربایف و افرادی به او در ظرف دو سال اخیر مول و ملک و سروت های غیر قانونی به دست وردهشان به مبلغ 732.8 میلیارد تنگه یا یک میلیارد و 600 میلیون دلار به دولت برگردونید. اگه این تیزی گفت از این شمار 661.5 میلیون دلارش در خورج از جمله در افستریا، لیختنشتین، اماراتی عرب، ترکیه، ва кишварҳои дигар пайдо карда дар натиҷаи ҳамкории фаъолонаи худи ғайрат содиболдӣ дар як муддати кӯтоҳ ба қазоқистон баргардониданд агентии зидди коррупсия гуфт ки тафтиши парвандаҳои ғайрат содиболдиро дар мавриди дуздии маблағҳои бузург аз ширкатҳои қазоқтелеком ва маркази хадамоти нақлиётӣ шустушӯи пулу молу мулки бороҳҳои ҷиноятӣ ба даст оварда ва сарпечӣ аз пардози боҷу хироҷи гумрукӣ аз суи ширкатҳои зери назорати ӯро پیش میبرد. این نهاد همچنین نظر باید تفسیف کرد که در جران تفتیشات گناه خود را پورا بگردن گرفته به تفتیش قانون شکنی ها و پیدا کردن مول و ملک با روحای جنویتی به دست وردش مساعدت کرد. مول و ملک و دارویه های ایجانی به غیر سادی بولدی و نفران یو برگردانیده شده اش جمله از بینه های معموری، حولی و خونه ها و ماشین های ها، در شرکت راههای آهن، ороишоту ҷавоҳироти нодир ва маблағҳои пулӣ иборат будааст ҳамин тавр ғайра содиболдӣ ва афродаш ба давлат яксаду понздаҳ адад молу мулк дар қазоқистон ба маблағи яксаду паншад панҷ миллиард тангаро баргардониданд ки ҳаз ҷумла ҳафтоду се адад молу мулки ғайриманқул бо шумули сездаҳ авлӣ даҳ бино сездаҳ қиттаи замин чор манзил се иморат ду бино бо таваққуфгоҳо биступан дафтари кор و یک ساختمان نوتمام را در بر میگیرند همچنین سادی بولدی 209 موشین، 5 تکنیکای مخصوص و سه کوادراتیکل را به دولت سپریده است گفته می شود برخی این مول و ملک به نام دیگرون سب شده بود این همه مول و ملک قبلا به اجاره داده شده هر سال به جن نظر بایف چندین میلیارد تنگ در آمد می آورد تاکید شده است که یکی از قصرهای اعظم پرشکوی غیرت بولدی را در دهه برپی نویه бо масоҳати ҳазру50а0 метр мураббаъ ки дар як қиттаи замини масоҳаташ с п гектар доман густурда буд ба давлат супоридааст ин қасро бо заминаш мақомот ба идораи маорифи шаҳри остона доданд агентии мубориза бо коррупсияи қазоқистон гуфт дигар молу мулки содубулдӣ мусодирашудан низ با مقصد اجتماعی استفاده خواهند شد. نرسلطان نظر باید که هل 84 سال دارد از سال 1989 تا 2019 در طول سی سال بر قزاقستان کشوری از لیاز مساحت حجم اقتصاد و زخیره های طبیعیش حسام بزرگ آسیای مرکزی رابری کرد. سال 2019 او کرسی پریزیدنتی را رسما به خواسم جمر توخایف سپارید ولی از پس پرده به عنوان پیشوای ملت تقریبا تمام امور کلیدی دولت را در دست خود نگاه داشته بود و خایف بیشتر نقش یک پریزیدنت نمویشی رو اجرا میکرد. بعد اعتراض های خونین ما ینور سال 2022 نظر بایف از دست دراز دخولت و نفوز قبلیش بر امور دولتی کشور محروم گردید. همچنین بسیاری از طرفداران و یاران او و امین طور خشواندان نزدیک نظر بایف منصب و مقام های بلند و تجارت های بزرگ خود را از دست دادند و برخی اونها به مثل غیرت سودی بولده حتی پس پنجره افتادند. тамошобинони азиз ёдовар мешавем хулосаи муҳимтарин ахбори тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии бомдод тамошо доред барномаро идома медиҳем субҳи ч августи соли 22 аъзои тими миллии тоҷикистонро ки бо хасайри порис тоҷканд душанбе ба ватан баргаштанд дар фурудгоҳи душанбе мақомоти расмӣ ва издиҳоми бузурги мухлисон бо тантана пешвоз гирифтанд тими тоҷикистон имсол дар бозиҳои олимпӣ бори аввал дар таърихаш се медали биринҷӣ ба даст овард дар маросими истиқболи варзишгарон аз ҷумла ёрдамчии президенти тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомия абдулло раҳмонзода раиси федератсияи гӯштини ҷудо ё ҷудои тоҷикистон исмоил муҳаммадзоир раҳбарияти кумитаи ҷавонон ва варзиш ва шаҳрдории душанбе ва дигар шахсони расмӣ дида мешуданд тими олимпии тоҷикистонро барои идомаи маросими истиқбол ба майдони дӯстӣ дар маркази пойтахт бурданд истиқболи гарм аз варзишгарон шоми чрда август бо консерти ситораҳои ҳунар дар амфитеатри душанбе идома меёбад ёдовар мешавем дар бозиҳои сиюсеюи тобистонаи олимпӣ соли дуазорубисч дар порис пойтахти фаронса аз бистшаш июл то зда август идома дошт дастаи мунтахаби тоҷикистон се медали биринҷӣ ба даст овард ду медалро дар риштаи гӯштини ҷудо сомо маҳмадбеков дар вазни тоҳаштодуяк кг ва темур раимов дар вазни 100 кг ба даст оварда медали сеюмро мушзани тоҷик давлат болтаев дар вазни то 92 кг соҳиб гардид узви дигари тими олимпии тоҷикистон мутаассифона аз полис бемедал баргаштанд тибқи ваъдаи мақомот барандагони медалҳои биринҷии олимпӣ ҳар кадом бо 2000 сомонӣ ҷоиза аз номи президенти тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд همچنین برندگان مدال های برنجی از نام رئیس شهر دوشنبه رستمی موملی با خانه های استقامتی یک اجرگی قدردانی می شوند. تاجکستان بار اول در تاریخش در الیمپیاد سزاوار سه مدال شد. برخی مخلصان این دستروورد را تویش می کنند و می گویند تاجکستان بار اول در تاریخش با چونین کامیابی دست یافته است ولی منتقدان می گویند این در مقایسه با نتیجه اوزبیکستان که از اولمپیاد پوریس با 13 مدال اش جمعه با 8 مدال تلو برمی گردد خیلی کم است. کومیتی اولاتو ای ففقلوده توجوکستان با تکیه به معلومات اگینتی او با کشور به توجه میمونان و ساکنان مملکت میرسوند که روزهای 13 و 15 می سال 2024 در حدود یک قطار نویه های توبه جمهوری زیرایت سخت همچنین غرب ولایت مختور کویستان بدخشان از سبب بلوروی دمای هوا خطر اومدن سیل ها بر اثر آب شدن پیریخو باقی میموند غیر از این در پس منظر بلوروی حرارت احتمال بلند شدن سطح آب رودخانه های کوی و نزد کوی ریزش سنگ از کوه تپه و یرش وجود دارد در این ارتباط کمیته تکرارا به اهالی مراجعه میکند که در این روزها هنگام بود و بش در سویل رودخانه ها و یا هنگام کوگردی احتیاط کار باشند کمیته از ساکنان خواست است که از قبل جوی و کنال های نزد خانه های خود را اثر گونه پرتوف ها توزه کنند تا تو در صورت اومدن آب او زیاد مجدوی اون دیگر نشود توجکستان چند افته باز در پنجه گرمای شدید قرار دارد بالا رفتن حرارت یوا باعث بالا رفتن سطح آب دریاها و فرو ریختن سیل های خرابی آور می شود شام چوریم آگوست در پای چونین یک سیل شدید 45 اویله را از دهه زگوند نوی اشکوشم به مکانهای امن کچاندند، حکومت تاجکستان گفته است که برای زراردیدگان در یک مکان امتر خانه های نف خواهد ساخت. رئیسی کورای داخلی شرق دوشنبه 14 یاوکسی سال 2024 خبر داد که یک جوازده سی ساله فراش مرکز بازی های کمپیوتری در کچه بخورای پایتخت با گمان دزدی سی هزار سامانی یا دو هزار افصد از خزینه این کورخانه دستگیر شده است بنا به گزارش مرکز مطبوعات ملیسی پایتخت توجکستان به شعبه یکم ملیسی نویش و منصور باریزا شوکیروف ساکن 25 سوره شهر دوشنبه در این خصوص مراجعه نموده است که 29 یوری سال 2024 شخص نامعلوم با روی پنهانی به با نقطه بازی های کامپیوتری واقع در کوچه بخوروی شهر دوشنبه در آمده از خزینه این مؤسسه 30000 سومونی را دزدیده از جای و سغی غیب است در نتیجه گزاراندن چوربینیو فوری و جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معاین کرده شد که این جنایت مذکور و شومردان و ساکن سی ساله شهر دوشنبه فراش کارخانه مذکور صادر نموده است گفته می شود در اطلاع میلیسیا پایتخت تفصیلات دیگر حادثه نشر نشده است خود این جوانزن بازداشت شده یا نزدیکانش برای شهر قضیه دسترس نیستند میلیسیا پایتخت گفت از روی نو دیسات تفتیشات ادامه دارد ماده دا 244 قسم دو کدکس جنایتی جمهوری توجکستان همچون جزا برای دزدی و بسته به حالت‌های چونین جنایت و عاقبت‌هایش از دو تا دوازده سال زندان را پیش بینی می‌کند اما با جرم دزدی در توجکستان اکثرا مردم به دست دست به دزدی زدن زنان و دختران در توجکستان حادثه نادر است چون که در جمعه دزدی کردن زن یک عمل ننگین به شما رفته او به خانواده‌اش را тамошобинони азизу гиромӣ ин буд муруре ба хулосаи чанд хабари муҳими имрӯзи тоҷикистон хабару гузоришҳои бештар аз тоҷикистон ва дар бораи тоҷикистону атрофи онро дар сомонаи пойгоҳи хабарии бомдод дар ин нишона пайгирӣ намоед cw бо cом хуш бошед